ассалому алайкум бонувони азиз, хуш омадед ба канали ман. имрӯз мо бо шумо болишт медӯзем. Болишчаи зебо бо дастони худ. ба мо чӣ лозим мешавад? пеш аз ҳама латапораҳое ки ба шумо лозим нестанд. барои мо 4 дона аз дигар мато ранги сабз ва 3 дона аз матои дигар ки дарозиаш 62 сантиметр аст ва кушодиаш 6 сантиметр аст лозим аст. мо онҳоро бо ҳамдигар пайваст мекунем, ҳамаашонро бо навбат. аввал сабз, баъд гулобӣ. баъд аз оне ки мо онҳоро бо ҳам пайваст кардем, албатта онро дарзмол кардан дар кор. ҳамаи дарзҳоро ба як тараф мехобонем ва нағзакак ҳам аз тарафи қафо ва ҳам аз тарафи пеш дарзмол мекунем. баъд аз оне ки дарзмол карда шудем, мо бояд ки ҳамаи тарафҳои матои духтагиамонро рост бурем, рост кунем. ва баъд аз оне ки онро аз ду тараф рост кардем, мо матои худро чейн карда ба 30 сантиметрӣ ҷудо мекунем. азбаски мо 62 сантиметр гирифта будем, 1 сантиметрӣ барои рост кардан рафт ва ба дарз даромад. 6 сантиметр монд, онро ба 30 сантиметрӣ тақсим карда ҷудо мекунем. баъд ба рахи диагонал хат мекашем ва онро низ ҷудо мекунем, мебурем ва ҳамин тавр ба мо 4 секунҷа пайдо мекунем. аз ин секунҷаҳо мешавад ки ҳар хел намуд фигураҳоро тартиб диҳем. ба ман ҳамин намудаш маъқул шуд ва ман онро истифода бурдам. секунҷаҳоро ҷо ба ҷо мегузорем ва пас аз оне ки ҳамааш ҷо ба ҷо шуд, мо онҳоро бояд бо якдигар пайваст кунем. барои ин дутаашро рӯбарӯ карда рӯбарӯ мемонем, бо сӯзанҳо маҳкам мекунем ва бо мошина пайваст мекунем. албатта ҳар дузанда методи худашро дорад. касе мумкин ки бо сӯзану ришта онро пайваст кунад пешакӣ. барои ман бисёр қулай аст вақте ки ман бо сӯзанҳо онро пайваст мекунам. анамихел ба 0,7 сантиметр ҳамаи дарзҳоро пайваст мекунем. дар вақти духтан шумо метавонед ки сӯзанҳоро нагиред, зеро онҳо борик ҳастанд ва ба таги сӯзани мошина намеоянд. кӯшиш кунед ки дар аввалу охир закрепка монед, яъне мошинаро дарзро дубор себор ба қафову пеш дӯзед. баъд мобайни ҳамин маторо ёфта, ҳарду мобайнро якҷо карда сӯзан мезанем. ҳамин тавр то охир рост карда сӯзанҳоро мезанем як тарафашро. сипас тог дода тарафи дигарро низ сӯзан мезанем. баъд онро бо мошина медӯзем.
мо дарзҳоро ба як тараф дарзмол карда будем, онҳо дар поёнанд. Барои ҳамин ман ҳар як дарзро бо дастам тугрӣ карда баъд аз болояш мошина карда истодаам. пас аз оне ки духтем, сӯзанҳоро мегирем ва албатта дарзмол мекунем. кӯшиш кунед ки баъди ҳар як дарзи духтагӣ шумо дарзмол кунед дарзатонро. акун боз мо мебурем латапораҳое ки бараш 6 сантиметр аст ва ба 4 тарафи болиштамон меандозем. шумо метавонед ки ҳамин латапораҳоро қуш накунед ва нақши болишти шумо дигар хел мешавад. азбаски матои ман камакак меёзад, ман барои ҳамин 6 сантиметрӣ қуш кардам, барои он ки болиштро қапат наёзад ҳар тараф. мо ба 4 тарафаш 6 сантиметри ҳамхел маторо қуш мекунем ва ба 0,7 сантиметр мо шина мекунем. пас аз оне ки 4 тарафашро бо мошина духтем, сӯзанҳоро гирифта онро дарзмол мекунем. аввал аз тарафи қафо дарзмол кардан дар кор. дарзҳоро ба як тараф мехобонем. сипас аз тарафи пеш аз рӯяшам як бор дарзмол мекунем ки дарзҳо хуш шурӯъ карда шинанд. саросима нашавед. барои он ки маторо насӯзонед, дидан дар кор ки температураи утюг бо мато дуруст ояд. аз они ман матоам гирбишин аст, барои ҳамин ман онро пасттар кардам. сипас 4 тарафашро чейн мекунем, 45 сантиметрӣ баромад. акун ба мо астари болиш дар кор аст. барои астар низ ман аз боқимондаи матоҳо гирифтам. 45 сантиметр бараш ва 6 сантиметр дарозиашро мебурем. сипас онро ду қат карда аз мобайн ҷудо мекунем. бо қайчи 30 сантиметрӣ мешад ду дона. як тарафашро як бор ба 0,5 баъд ба 1 сантиметр қат карда онро бо мошина медӯзем. кӯшиш кунед ки рахи рости хушрӯ биёяд ва агар имконият бошад, риштаро ба ранги матоатон як намуд гиред, барое ки дарзе ки аз берун меояд он ба чашм намуддор мешавад. баъде ки ҳар як дарзро духтед бо мошина, албатта дарзмол кунед. мана духтем. акун сӯзанҳоро мегирем. баъд болишти тайёрро мемонему. аввал як қисми духтагиамонро ба рӯяш монда, дуюм қисмаш бояд ки онро пӯшонад. ман ҳамин хел карда аз 4 тарафаш духтам. баъд аз духтан кунҷҳои онро мебурем, барое ки вақте ки роста кардем кунҷҳо рости хушрӯъ оянд. мегардонем. ҳозир шумо мебинед чӣ хел
дар муддати 10 дақиқа мо болишти зебо духтем бо дасти худ, ки сарфи зиёдро талаб намекунад. баъд шумо метавонед ки ба болишт пахта пур кунед ё ки синтепон пур карда ба даруни матои 45 сантиметр аз чортарафаш духта синтепонро пур мекунед ва мана болишт тайёр шуд. болишти мо сарфи бисёрро талаб намекунад. онро мумкин аст ки аз латапораҳои гуногун ҳам дузед. тайёр.